тиҷорати реклама, радио, сартарошхона, самбусахона ва фитнес клуб. соҳибкори тоҷик Шер Ҷурабоев дар кишвар чандин нави тиҷоратро ба роҳ монда муваффақ ҳам шудааст. Аммо дар чанд вақти ахир ӯ бисёре аз тарҳҳои тиҷории худро қатъ карда ва қисмеро ҳам ба фурӯш гузошт. Ин соҳибкори таҷрибадор мегӯяд, дар баста шудани тарҳҳояш мисли дигарон мақомотро гунаҳгор намекунад. Дело в том, что да, налоговая гап сари он аст ки андоз баъзан ташвиш медиҳад. мо дар ин маврид коре карда наметавонем, вале ин мушкил ба тамоми бозингарони бозори тиҷорати хурдумиёна рабт дорад, на ба чанд нафар. яъне ин воқеияти бозор аст. фақат шумо бояд ин ҳамаро қабул кунед ва вобаста ба он кору зиндагии худро ба роҳ монед. в своих стратегиях, в тактиках это в расчет. ба гуфтаи Шер, аксар тиҷоратҳои хурду миёна дар кишвар дар соли аввали фаъолият бо сабаби иштибоҳҳо дар кору идоракунӣ баста мешаванд. ин соҳибкор мегӯяд, ӯ ҳам вақте мебинад ки даромад нест ва кор пеш намеравад, тиҷораташро зуд мебандад. Ну, во-первых, многие компании, которые закрываются, они просто изначально... аксари ширкатҳое ки баста мешаванд аз аввал мурда таваллуд шуда буданд. мо бисёр вақт ба корхонаҳо маслиҳат медиҳем, стартапҳоро ташкил мекунем ва баъзан ҳатто ба деҳқонон кӯмак мерасонем. бисёре аз ширкатҳо аз аввал дар интихоби молу маҳсулот хато мекунанд, яъне ба маҳсулотҳое рӯ меоранд ки талабот надоранд. баста шудани ширкату тиҷоратҳо ин кори маъмулӣ аст. Было бы хуже, если бы компании не закрывались и давали нам неграмотный сервис. бозоршинос Элмас Бархонова мегӯяд ки тиҷорат дар Тоҷикистон хеле шахшуда ё беҳаракат аст ва аксар вақт соҳибкорон ба тағйиротҳои мухталиф дар бозор омода нестанд. бархе аз молу маҳсулот кӯҳна ва аз бозор берун мешаванд ва аксаран маҳсулоти наву замонавӣ бо таъхир ба бозор ворид мешавад. ҳамчунин дар пайи пандемия ки ҳоло тамоми ҷаҳонро фаро гирифтааст, молу хизматрасониҳое ки арзишашон баландтар аст, талабот надоранд. масалан, талабот ба тарҷума кам шудааст ва тарҷумонҳо акнун даромадӣ кам доранд. Фаридун Ҳодизода, коршиноси масоили сиёсӣ ва иқтисодӣ мегӯяд, мушкили аслии соҳибкорӣ дар Тоҷикистон андози баланд аст. У нас высокие налоги, это раз. Второе, очень трудно открыть предприятие, это два. дар воқеъ андоз хеле баланд аст. дуввум, таъсиси тиҷорат ва ё ширкат хеле мушкил аст. саввум, тафтишҳо хеле зиёданд. ҳатто вақте мегӯянд ки барои соҳибкорон аз андоз таътил дода мешавад, боз ҳам санҷишҳо идома мекунанд. ва чорум, ришваситонӣ. ҳар тоҷир бо мақсади кам нишон додани андози худ пора медиҳад. Какие-то свои издержки налоговые, платит дань. андози баланд ба бовари Ҳодизода ба болоравии мизони ришваситонӣ сабаб мешавад. соҳибкорон мехоҳанд бо ҳар роҳ аз андоз бигурезанд. Если у вас оборот менее там агар гардиши молу маҳсулоти шумо дар як сол аз 1 миллион сомонӣ камтар бошад, пас нишондодҳои шумо дигар аст. агар соҳибкореро тиҷораташ рушд кунад ва муваффақ шавад, онҳо ин маблағро тақсим мекунанд то аз андоз фирор кунанд. ба гуфтаи таҳлилгар, бояд сиёсати андоз тағйир дода шавад. ҳукумати кишвар тарҳи нави кодекси андозро омода кардааст, вале ба гуфтаи Фаридун Ҳодизода, бидуни нақшаи дақиқи давлатӣ дар самти рушди соҳибкорӣ ин кодекс ҳам ба дард намехӯрад. ӯ мегӯяд ҳоло чунин нақшае вуҷуд надорад.